афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азиз, ҳозир ман ба шумо афсонаи хонаи Заргӯшакро мехонам. Инак гӯш кунед. буд набуд, Харгӯшак чолоку ҳушёре буд. тобистон ҷояш бешаю боғот буду тирамоҳ ки расид, хоначаи зебою мустаҳкам месохт. даруни хонаро андова мекард, таги пояш хасу хошоки мулоим мепартофт. алафҳои хуштаъм, меваю сабзавот ҷамъ карда дар пешгаҳи хоначааш ғарам мекард. ҳамин тавр Заргӯшаки бо ғайрат, бо дили беғаму хотири ҷамъ зимистонро мегузаронд. соле зимистон бисёр сард омад. рӯбоҳ ки дар як ғор даромада хобида буд, тоқат накарда, тозону ларзон аз ғор баромада дари хонаи Заргӯшакро тақ-тақ кард. кист? Ки дари маро мекӯбад? тарсида гуфт Заргӯшак. ман, рӯбоҳ, ҳамсояи шумо. ой, шумо ҳамсоя, аз ман чӣ мехоҳед? хунук хӯрдам, мехоҳам ки дар хонаатон каме гарм шавам. Заргӯшак ки нияти бади ҳамсояашро медонист, ба фикр даромад. ой, дасту поям карахт шудааст, аъзои баданам тароша бар ин шах шудагӣ, гуфт рӯбоҳ нолиш карда. ба ҳоли ман раҳм кунед. дили Харгӯшак ба рӯбоҳ сӯхту дарро кушод. рӯбоҳ шитобон даромада, Заргӯшакро зада берун карда, хонаи ӯро соҳиб шуду дари хонаро аз дарун маҳкам кард. Заргӯшак гирьёну нолон рафта истода буд ки аз пешаш бузичае баромад. ҳа Заргӯшак, ҳар вақт шоду хандон будӣ, имрӯз гирьёну нолонӣ? ба ту чӣ шуд? гуфт бузича. ман гирья накунам ки гирья кунад, рӯбоҳи беинсоф маро аз хонаам зада пеш кард, нолон гуфт Заргӯшак. эҳ нодон, ба ту кӣ гуфт ки раҳми рӯбоҳи маккорро бихӯрӣ? рафтем, хонаатро гирифта медиҳам, гуфт бузича. Заргӯшак далер шуда ҳамроҳи бузича ба хонааш равон шуд. бузича бо шохҳояш дари хоначаро тақ-тақ зада гуфт. рӯбоҳ, хонаи Заргӯшакро ба нағзи холӣ кун, вагарна. ҳа бадбахт, ин қадар садоят баланд, кайҳо боз туро мекуфтам, гуфт рӯбоҳ қаҳролуд бо овози ғафз ва бо тамоми қувваташ худро чунон ба дар зад ки бузича тарсида роҳи гурезро пеш гирифт. Заргӯшак аз паси ӯ тохт. ҳамин хел бузичаю Заргӯшак мегурехтанд ки аз пешашон як хурӯси гардандароз баромада бо ханда пурсид. қа-қа-қа-қа-қа, ҳой бузичаву Заргӯшаки тарсончак, ба куҷо гурехта рафта истодаед? Заргӯшак нафасашро рост карда воқеаро нақл кард. эй Заргӯшак, ғам махӯр, аҷали рӯбоҳ манам. қа-қа-қа-қа, аз қа-қа-қа-қафои ман биёед. вай ҳилагари аблаҳро ман дар пеши назаратон боб карда аз хона пеш меконам, бо виқор гуфт хурӯс. хурӯсак пешопеш
бузичаву заргӯшак аз паси ӯ рафтанд. хӯрӯсак дарро бо нӯлаш гуфта, қанотакзанон ба болои боми хона баромада, бо тамоми овозаш фарёд кард: «Қа-қа-қа-қа-қа-қа-қа-қа-қа! Эй рӯбоҳи маккор! Эй дузди айёр! Зуд хонаро холӣ кун!» рӯбоҳ аз дарун гуфт: «Исто худат чӣ қувват дорӣ, ки ба ман боз таҳдид мекунӣ? Қу-қу-қу-қу! Ман ҷӯреи заргӯшакам. Номам Хӯрӯс паҳлавон. Фаҳмидӣ?» «Ин қадар дӯғ назан. Ман модару падар бобои туро мешиносам. дирӯз ду хӯрӯсу ду мокиёнро сар канда будам. ҳай, дар ҳайратам, ки ту чӣ хел зинда мондаӣ», хандида гуфт рӯбоҳ. «Қа-қа-қа! Ман медонам, ту душмани қатоли мурғонӣ», гуфт хӯрӯс. «Ҳоло вақти ҷазоят расидааст. Қа-қа-қа-қа! ҳозир ба деҳа рафта соҳиби мурғонро хабар медиҳам. омада бо ту ҳисобу китоб мекунад». рӯбоҳ ин гапро шунида бо ғазаб: «Ту чиҳо гуфта истодаӣ? ҳоло дар ҷоят ист?» гуфта дарро бо шаст зад. бузичаву заргӯшак гурехтанд. хӯрӯс ҳам чӣ кор карданашро надониста аз паси онҳо гурехта рафт. заргӯш боз зор зор гирья кард. бузичаву хӯрӯсак бисёр зиқ шуданд, лекин намедонистанд, ки чӣ кор кунанд. «Хона аз даст рафт», гуфт заргӯшак. «Илоҷи дигар нест. аҳволи ман акнун чӣ мешавад?» ҳамин вақт аз куҷое шамоли хунуке пайдо шуду сару рӯйи онҳоро лесида гуфт: «Ассалому алайкум! ҳаҷӯраҳо, барои чӣ шумо ғамгинед? шуморо кӣ ранҷонд?» бузичаву хӯрӯсак заргӯшакро нишон дода гуфтанд: «рӯбоҳи маккор хонаи ин бечораро кашида гирифт. мо ӯро пеш карданӣ шудем, зӯрамон нарасид. Қа-қа-қа!» шамол мисли шер ғурида ба гирду атроф давр зада гуфт: «Ба гапи ман гӯш кунед. шумо рафта пеши хонаи заргӯшак биистед. ман рафта бародарам шамоли гармро мефиристонам. ҳамин ки омад, шумо гарм шуда рақсу бозӣ кардан гиред». шамол як чарх заду чӯбу хошокро ба осмон бардошта аз назар ғоиб шуд. дери нагузашта дар назди онҳо шамоли гарм пайдо шуда заргӯшаку бузичаву хӯрӯсакро ба канораш гирифт. заргӯшак тафсида аз хурсандӣ ба рақс баромаду хӯрӯсу бузича ба сурудхонӣ даромаданд. шамоли хунук бошад аз сурухии дару даричаҳо зада ба хонаи заргӯшак даромаду рӯбоҳро ба чор сӯи хона пеш кардан гирифт. рӯбоҳ хунук хӯрда ларзид. ҳамин вақт ба гӯшаш овози сурудхонӣ расид. аз сурухии дар нигоҳ кард, дид, ки дар берун заргӯшак рақскунон асту бузичаву хӯрӯсак шодикунон сурудхонӣ карда истодаанд. шамоли хунук то рафт зӯр шуда ба рӯбоҳ ҳуҷум кард. тоқати рӯбоҳ тоқ шуду берун баромад. заргӯшаку бузичаву хӯрӯсак фурсатро ғанимат дошта тозон ба хона даромада дарро маҳкам карданд. шамоли гарм ҳам меҳмон шуда ба пешашон даромада хонаро гарм кард. аммо рӯбоҳ аз шамоли хунук ҳеҷ халос шуда наметавонист.
ба таги дари хонаи Заргӯшак омада гирьяву зорӣ кард. Вале Заргӯшак: «Ту фиребгар, акнун ҷазоятро бин!» гуфта, рӯбоҳро дигар ба хонааш роҳ надод. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи хонаи Заргӯшак, афсонаи халқи тоҷик. бо ҳамин афсонаи мо ба поён расид. хайр то вохӯрии оянда. шабатон хуш. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. خوابتون شیرین برام